Ассалому алейкум. Ассалому алейкум, бобои Мирган. Тинҷи ака, иҷа кӯдака. Хеле раҳ гаштум. Охи, ӯ хеши товоро тӯй доштам. Читта шуда завқ кардум, тӯй рафтум. Хуб. Ҳарака дар тӯй яке нигоҳ мекунам, тамоми аҳли хонавода дар тӯй хона. Хотир шидам. Дилум чие гувоҳӣ дод, мегуфтам, бе ҳами хонаву дар тоқа партофта омадиян, ягон гап нашава. Э, бобои Мирган, содаида. Чува? Охи, дар ин замони тинҷӣ, дар ин замони амонӣ кни дузи дига. Иншоалло, хонаҳо тинҷи амонӣ ай. Ягон бехавотир нашав. Ҳама тинҷи ай, иншоалло. Ай, паноҳ ба Худо. Раҳмат. Ман ай дузом хавотир нестам. Ман ай гову мол хавотирам. Бест, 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 бест. Иҷи бия, иҷи бия. Оста гӯшум даркад. Ҳа, дуз? Ака, ту ҳами велосипеди маро дузидаси, ҳа? Не, не, гуфтам ки мерами қаҳай мекунам, бо миёрам метум та. Ака, ма бовар кардум, а? Ман медонам, ки ту ай аввал велосипед ҳай карда наметонӣ. Ту ака ира дузида бурда фурӯхтанӣ. Ту ҳали иҷи биё. Ту иҷи биё, ту иҷи биё, мали туро дузиро нишон метум, иҷи биё. Иҷи биё, ҳали мако. Ҳали ма туро дузиро нишон метум. Нишон те, бобиҷон, нишон те, ки сеюм бор шид мекапан ма.